як саволи охирот ин ки агар падар дар хурдӣ фавт карда бошад, вафот карда бошад, ҳамин дуои падара чӣ хел гирифт мешавад? Яъне ки чӣ некӣ карда метавонем ки мо ҳамин дуое ки падар баровар мештагӣ мисли ҳамин гирифта метавонем? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам айнан ҳамин суола дода шуданд. Пурсида шуданд ки ё Расулаллоҳ, оё баъди вафоти падарам ман некӣ карда метавонам? Гуфтанд ки бале, ассалату алайҳима. Салот ба маънои намози ҷанозаам мебиёд, ба маънои дуо. Дуо дар ҳаққи онҳо. Вал истиғфару лаҳума. истиғфор пурсидан дар ҳаққи онҳо. Эй Аллоҳ, падари маро бубахш. Инчунин пайваст кардани алоқаи хешовандие ки ба воситаи падар мечаспад. Яъне масалан зиёрати амакҳотон, некӣ кардан ба амакҳотон ки ба падаратон бародар ё додар буд. некӣ кардан ба аммаҳотон ки ба падаратон хоҳар буд. некӣ кардан ба худи фарзандои падаратон, яъне бародаронтон, додаротон. Агар падару модари падаратон зинда бошад, бобою модар калонатон, ба онҳо ва ҳар касе ки ба воситаи падаратон ба шумо хеш аст. яъне хеши падару модаратон аст, инчунин дӯсти падаратон аст. як ривоят аст, Абдуллоҳ ибни Умар як одама эҳтиром карданд, барояш тӯҳфаҳои қиматбаҳо доданд. баъд саҳобаҳо пурсиданд ки барои чӣ ин қадар ин одама эҳтиром кардӣ, ин қадар одами воима нест, ягон одами ҳеҷ касе нест, ин қадар ин одама сахт эҳтиром кардӣ? Гуфтанд ки ин дӯсти падарам буд. ин дӯсти падарам буд. одам бояд дӯстои камбағал дошта бошад, бой бошадам. масалан баъзе одамои бой ҳаст, 4-5 нафар одамои бои дигар кати ошногӣ дорад. ва дигар одамои инҳо урвини моне гуфта қатиҳошон ҳатто саломат намеонанд. ино урвини моне. ҳар як кас урвини худаш кати гап занад. аллоҳ таолое ки туя бой кардааст, метавонад дар як лаҳза бо гадо гардонад. дар як лаҳза мулка аллоҳ таоло урвин чӣ урвини худато аз дигаро баланд мегирӣ. лекин воқеан баъзе бародарои ман мешиносам, яъне пулдор буданду лекин ҳамеша дӯстои камбағал доштанд. ин дар камбағалҳо хайр аст, бародарои азиз. ҳал тунсаруна ва турзақуна илла бидуъафаикум. шумо ба сабаби кӣ ёрдам дода шудед? ба сабаби кӣ ризқатон фароғ шуд? магарам ба сабаби ҳамин камбағалҳо? ба камбағал ёрӣ мекунед ва дуо мекунад, шумо пулдор мешед. ба камбағал некӣ мекунед, камбағал дуо мекунад, шумо бузург мешед. ҳал тунсаруна ва турзақуна илла бидуъафаикум. охир сабаби бузургии шумо, нусрати шумо, пулдории шумо ҳамин камбағалҳо ҳаст. як одами камбағал буд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам боре ба зиёраташ рафтанд. хонааш ки набудааст. баъд ба бозор рафтанд. гуфтанд ки дар бозор аст. ба бозор рафтанд ки чизои 1 дирамаю 5 дирамаю 1 сомонаю 50 дирама чизо фурӯх шудааст. арзон чизо барои ҳамин зиндагии рӯзмарра. баъд ақафош рафтану ҳамин китфаш қапидану ман яштари алабд гуфтанд. ва ҳоли пушта надидааст. ки ғулом мехарад гуфтанд. сони одам ғазаб карду. ки гуфт ман агар камбағал бошам озод ҳастам, яъне ғулом нестам. ғазаб карду. ногоҳ нигоҳ кард ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам. идан таҷидуни касидан я расулаллоҳ. ин хел бошад мана савдои касод меёвед ё расулаллоҳ. яъне агар воқеан ман ғуломи шумо бошаму агар шумо мана фурӯхтанӣ бошед, мана савдои касод меёвед. яъне мана ҳеҷ кас намехарад. ман ба ҳеҷ кас дар кор нестам. ман одами қадру қиматдор нестам ки мана одамо давида омада харад. идан таҷидуни касидан я расулаллоҳ. ин хел бошад маро савдои касод меёвед, савдои намешудагӣ. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ гуфтанд? валакиннака индаллоҳи ғолин. лекин ту дар назди аллоҳ таоло қимат ҳастӣ. агар одамҳо туя қадрата надонад, нархата надонад, савдои туя касод донад, лекин ту дар назди аллоҳ қимат ҳастӣ.
ولکنک عند الله غال، لیکن تو در نزد الله تعالی قیمت هستی. یعنی کمبغال ها که همه وقت دوستی کردن نکن، کمبغال ها که سریع دسترخوان نشستن نکن، میلیاردر باشیدن، بعد الله تعالی با مرتبتون بلند میکنه. هیچگاه از کمبغال ها خودتون علاهیده نگیرید، او رو بینی من جدا، او رو بینی تو جدا. حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم تمام تویم بدترین تمام هستم، برای اینکه کمبغال ها فریاد کرده نمیشه. همه وقت در مجلستون کمبغال باشد، اونجا خرسندی است. تو بایای چون میرید، بایان همش حسد قطعی نگاه میکنند، همش زوال ملکتون میخواهد. دوستی با کمبغال ها کنید،